шумо мардума фиреб мекунед, пула мегирен, депорта намекшоен. Мада ваъда доден, накарден, документҳои ма ку? Рӯз то рӯз шумораи намхи комментариҳо хеле зиёдан. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон. Ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Рости гап, ман намедонам ба кадом забон фаҳмонам. Эмоция, дарди дил, абида ва дигару дигар. Вақте ки ту дил метӣ, ширкат мекушоӣ, компания мекунӣ, ҳаракат мекунӣ, дар як момент шуморо истифода мебаранд. Биёин якум дараҷа основной чиза мегирем, и дар масъалаи бизнес, аз рӯи таҷрибаи корӣ, аз рӯи таҷрибаи зиндагӣ. Тоҷдорон Legal Expert юридическая компания ки мо кушода кардем, дар хизмати мардум буд. То вақте ки ман кор мекардам, дар хизмати мардум будем. Ва далши чӣ гап шуд, ман ягон чӣ гуфта наметавонам. Вақте шумо мехоҳем бизнес кунен, як кор кунен, ҳамкорӣ, партнёрӣ ва дигару дигар фарқият надора. Ёру рафиқ, бародар, ҳамсинф, ҳамсоя, хешу табор, любой кас истифода мебарад шуморо. Илтимос ҳаракат кунен, строго договор кунен, нотариус катӣ, полностью имзо катӣ сару кор гирем бародаро. Намоз мехонанд, Қуръон мехонанд, ҳадис нақл мекунанд, фиреб мекунанд. Ай хеш будан истифода мебаранд, чӣ хеле ки хешҳои ман мара истифода бурд. Шояд ту гӯш кардаиста бошӣ. Бародари неблагодарни курнамакам. Аллоҳ ҳамамона бибахша, банда бехато намешава. Хатогии ту карди бародар нисбати ма, даже бо ҳамкории ма, дар ҳолате ки ту кати ман кор мекарди, бо ақиб ай дига одамо кати сару кор карди. Ҳамаша фаҳмидем. Ягон ҷои вайш нестай, Аллоҳ бибахшамона. Як чира як бори дига ба қайд мегирам, чӣ хеле ки дар китоби Қуръон омадаги. Ман о қадар дониши калом надорам, ягон оятҳоро ягон чира медонам. Валлоҳу басирун бима таъмалун. Ҳар як кори мо мекунем, Аллоҳ таоло мебинад. 49 сура 18 оят, агар хато накунам. Ман кору бори шуморо ба Аллоҳ споридам. Ман ин қадар текст кардам, ба дигари бародарам равон кардам, гуфтам ман шуморо бахшидам. Хатя шумо мада бояд пул тиен, шумо мара 1 миллиону чанд қариб фиреб кардин. Войма кардин, таъриф кардин, ба Аллоҳ қасам хӯрдин, ба модар ту лично қасам хӯрдӣ, ту лично ба модар қасам хӯрдӣ дар мошини ма, бародар. Свитой чиз кати ба модар ту қасам хӯрдӣ ки ту мара фиреб накардӣ, лекин фиреб кардӣ. Ман инам бахшидам, ман дар ин масъалаам видео накарда будам, лекин имрӯз ки дар комментариҳои ман мардум мара виноват кардастиям, бояд бифаҳманд чӣ гап аст дар ҳақиқатан. Ва ҳозира ман намегӯм ки шумо виноватен, чунки ман шуморо аз барои Аллоҳ бахшидам. Ягон корто надорам, на туда, на вайда корто надорам. Ман текст кардам, гуфтам дига кордортонам намешам, ҳамун пулам бахшидам, ҳамун ғамтиютонам бахшидам, фанду фиребтонам бахшидам. Мара кордор нашим, ман кордортон нестам, ақиби зиндагӣ мерем. Лекин то вақте ки мо ҳамкорӣ кардем, шумораи бародарои ман хеле зиёд буданд. Падару модару, акау, додару, апау, хоҳарое ки муроҷиат карданд. Ман дар рӯз то рӯз комментария мекунам ки связда нестанд, пула надодастанд, кора накарданд, дигару дигар. Як хоҳиши бародарона, илтимос, ҳамун корора то охирша барин, баъд далши номерои телефона алиш кунед. ҳаракат кунед, ягон блогери дигара гиред, ҳамкорӣ кунед, результати хуб нишон дитен, ман дар кор шава, бо худам реклама мекунам, вақте шумо 100% кор кунед. Лекин ман сомневаться мекунам дар ин чиз. Ман боварияам надорам, вақте ки шумо ба Аллоҳу ба Қуръон қасам хӯрдем, ба модар қасам хӯрдем шумо. Но чизи невозможно нест, на дар невозможный чиз бисёртар вақт дар кор. Правильно? Хатогӣ карден, ислоҳ кунед. Лекин номероро алиш кунем бародаро. Чунки оказывается ман дар бисёр видеом мондагим, номеро то ҳозира мардум дидиян, то ҳозира ба шумо муроҷиат кардагиян. Бародарое ки номероро сохранит карда буден, охираш 0001, прямо ҳозир дароен удалит кунен, истифода набарен. Ман ба шумо тавсия наметавонам. Агар шумо бародарои ма, бародарои тоҷик, бародарое ки кати шумо ма кор кардам, ҳамин ду нафар да ҳамкорӣ кардам, ай гуфтагӯи ма шумо норозӣ ҳастен, фақат як роҳи ҳалшавӣ дора ки и дар Инстаграм прямо эфир мекунем, дар мобайни публика решат мекунем. Ман акси шуморо намемонам, суратотона намемонам, барои чӣ ки бисёриё намешносатона, хубтар мешава. Иншоалло ба хайр аст. Лекин ҳастай бародарое ки шуморо мешноса, пускай бидонанд чӣ гап аст на самом деле. Чунки вақте гапи мо байни мо недопонимание шид, видео карден, мара виноват карден, якабу ма мардума кидат кардам, аз онда пул надодам, чанд коро кардам, дигару дигар. Клевета карден, угрожат карден, чӣ коро накарден шумо. Даже ман ин чизо дам, даже чашм пӯшидам. ваъдои ваям аст ки ман видео мекунам, бахшиш мепурсам, хай ман хатогӣ кардам, дигару дигар. Ман як 200,000 гирифтам, баъда ҳисоб асад мон 100 чанд ҳазор айрӯи отчет плюс сим-карта ва дигару дигар. Лекин рӯз то рӯз шумораи отчетҳо бо хеле зиёд шиданд. Баҳонаи сим-карта карден, дигару дигар, баҳонаи онлайн карта блокировка 115. Ман ҳамашта чашм пӯшидам. Боз як бори дига мегӯм ман кордортон нестам. Лекин мардум то имрӯза манда нависестиян, аз ман дидестиян.
ана ки муроҷиат ба халқи тоҷик ба бародаро илтимос мана дуруст фаҳмед. Ман уже бовар кен то ин ҳамҷара монда шудам. хеле моментҳо шид последни 1 сол 2 сол ки мақсад дар бисёр чиз ана фанду фиреб хӯрдем истифода бурдан ба нависанд ки та ҳама кати ҷанг мекунӣ. Бародаро ҳар як одаме кати гапам гирифтагӣ ҳама факту доказательства фанду фиребшон ҳастае. аллоҳ ҳамаша дидистае. боша бародаре ки бига эй абдуғаффор този неправи бародар, боша бародаре ки бига эй ман кор кардам ты пули мара надодӣ, боша бародаре ки бига абдуғаффор ту мана кидат кардӣ, боша бародаре ки бига пул ма гирифт депортатсия ма накушод мисол дигару дигар. Бироен дига блогерода пускай манда бинависанд. мебироем дар прямой эфир. ҳозир дар инстаграм ма эфир мекунам 1000 нафар мешина. биёен байни мардум дар решат кунем как мардак. ана уҷа решение хуб мешава. мефаҳмем ки ҳаққа ки ҳақ нестай. мо одамои публикаем, мо одамои интернет ки ҳастем, мардум ай мо ибрат мегиранд. Ва ман намехоҳам ки мисол 1 грамм ам боша зарар ба мардуми тоҷик ба бародаро бираса айрӯи видеои ма айрӯи чизои ма. азобе ки ман дидагим шояд як хеле шумо дидагӣ нестем бародаро. бисёр ҳолатҳо данам алҳамдулиллоҳ шукр мекунам ки ислоҳ шидем, шукр мекунем ки фаҳмидем, мисол хеле хуб кардем, пешравӣ кардем, русиро омӯхтем ё ки дигар коро кардем. Ба дигароро ҳам ҳамира мехоҳам бародаро. азоби мардумам ман дидагиам. ани то што ман бихезам як каса як чиза реклама кунам пула бигирам далша ёдам барорам не бародаро. илтимос дуруст фаҳмед. боз як бори дигар мегӯм, агар ягон камбудӣ бошад нависен, ман дар оянда ислоҳ мекунам. ва бачаҳо сразу ба қайд гирен ки дар масъалаи депортатсия ҳамин момента ман шумо да мегӯм ки ягон кас шумо да ягон бор 100% ваъда кардагӣ неста депортатсия шуморо кушода мекунад. ҳама вақт гуфтагим 60-70% ё ки 80%. 30-40% вероятност того, што мисол кушода намешава. ҳамурам 50% пула сразу мегирифтанд, 50% охир да мегирифтанд. кадомед ки мисол норозӣ ҳастӣ, кадомед ки мисол мегӯӣ ки документома бигирам, ҷавоб наметиҳанд дигару дигар, адресоша медонен, номероша медонен, акаҳотон да тиен, бародаротон да тиен, зан занан гиранд тоғри кунед бародаро. боз як бор дигар мегӯм ба ҳамун бародаро, партнеро, мисол одамое ки катиён ҳамкорӣ кардам, агар шумо норозӣ ҳастен, номерои телефони маро дорен, биёен прямой эфир мекунам, катиён суҳбат мекунам. агар шумо недоволни бошед ҳамин чизи ман сабр кардам, лекин сабрам тоқ шуд. мардум манда менависанд, ман 1 таша мехонам, 2 таша мехонам ё 3 таша, 4 та дигаша намехонам. дига мардум медроянд комментария вайра мехонанд, дар бораи ман чӣ фикр мекунанд. ин чиза ман намехоҳам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро. Аллоҳ нигоҳбонтон. ассалому алайкум.